пешравиҳои техникӣ ва дақиқу аниқ муайян намудани вазъи боду ҳаво аз ҷониби маркази обу ҳавошиносии кишвар имкон медиҳад ки вазорату идораҳои масъул ва зерсохторҳои он дар вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои мамлакат барои рафъи оқибатҳои боришоти зиёд омода бошанд. ҳавои тағйирёбандаи сербориш ба ҳаракати нақлиёт дар роҳҳои автомобилгард монеа эҷод намуда, аз масъулини шӯъбаи ҳифзи муҳити зист ва нигаҳдории роҳҳои шаҳри ҳисор масъулияти бештар талаб намуд. дар муассисаи 850 ку маводҳои зидди лағжиш захира карда шуда, сӯзишвории дизелӣ бо либосҳои гарм кормандон таъмин шуданд. навбатдории шабонарӯзӣ ташкил карда шуда, тамоми техникаҳо дар роҳҳо сафарбар карда шуда, барфро аз роҳҳо сари вақт тоза карда маводҳои зидди лағжиш пошидем. То ба имрӯз ягон ҳодисаҳои нохушам рух надодааст. тамоми корхонаҳои ташкилотии ҳудуди шаҳр баромада он навниҳолҳо, он дарахтоне ки дар зери бори вазни барф монда буданд, аз бори онҳоро сабук карда аз барф тоза намуданд ва боришоти имрӯзаи барф ба ягон дар ҳудуди шаҳр дарахту буттаҳои шикаста, талаф ёфта ба қайд гирифта нашудааст. ноҳияи шаҳри нав аз зумраи ноҳияҳои агросанъатии мамлакат ба ҳисоб рафта, дар ҳудуди он корхонаҳои хурду калони истеҳсолӣ фаъолият менамоянд. новобаста аз он ки муаммову мушкилоти роҳҳо ва дигар самтҳои фаъолияти хоҷагии халқ бартараф мегарданд, аз тарафи масъулин мардумро огаҳ менамоянд ки эҳтиёткор бошанд то рӯзҳои сарду серборишро безарар паси сар намоянд. шабонарӯзии навбатдори ҳамаш ҳаст, бегоҳӣ огоҳ карда, техникаҳо омода буд, бегоҳӣ заправка карда омода истодем. шаб соатҳои 12 бориш сар карданд. бачаҳои мо аз соати 4-4:30 баромада барфа тоза карда, тоза намуда роҳа бартараф кардем. мо ҳаракат мекунем ки бо ояндаш ба ҳам омода бошему садама ягон чиз рӯҳ надиҳад. мо дар ҳамкорӣ бо ҳамаи ҷамоатҳои ҳудуди ноҳия аз суби барвақт баромада барои тоза ва бартараф намудани дарахтони ҳамешасабз ва гулҳое ки дар ҳудуди ноҳия мавҷуданд тоза намудем. ин ҳамаи заҳматҳои он мардуми ноҳия ҳастанд ки барои ободӣ ва зебогии ноҳия гул ва дарахтҳои оройшӣ шинонанд мо назорат мебарем. то охири мавсими гузаштани фасли зимистон тоза кардани барфҳоро идома диҳем. мувофиқи маълумотҳои пешакӣ, рӯзҳои сарду сербориши моҳи январ дар мавсими зимистони имсола охирӣ нест. пас аз барфи сербориши рӯзҳои охир бошад, сардии ҳаво дар назар дошта шудааст. аз ин хотир сокинони кишварро мебояд барои паси сар намудани мавсими сармои имсола ҳамаҷониба омода бошанд.